И встретиться нас заставит, и встретиться нас заставит. манижа дар зеҳнаш ҳамзамон бо овозхонӣ мисолҳои мураккаби риёзиро ҳам ҳал мекунад. ӯ 1 сол боз дарсҳои арифметикаи зеҳниро меомӯзад. Она нам помогает также и в других предметах. арифметикаи зеҳнӣ на танҳо барои мо ҳисобу китоби математикиро осон кардааст, балки метавонад касро дар ҷараёни таҳсил хеле фаъолу боҷуръат кунад. барои мисол, ман зимни баромад ва сурудхонӣ дар идҳои мактабӣ шарм медоштам. ҳоло бо бовар ва ором ин корро мекунам. манижа метавонад суръати мошинро бар тибқи мушоҳида муайян кунад. ёсуман қобилияти тарҳу ҷамъи пайдарҳамии шумораҳои садӣ ва даҳиро дорад. Я привела на урок. пеш бародарамро ба маркази арифметикии зеҳнӣ империя знаний овардам. дар як курси ӯ иштирок кардам, бисёр шавқовар буд ва ман ҳам хостам ин ҷо дарс гирам. А потом постепенно уже на первое. манижа баъзан ҳангоми ҳалли масъалаҳои риёзӣ мегирист. намехост дарс тайёр кунад ва байни ӯву модараш ҷанҷол мехест. манижа аввал аз математика фақат баҳои қаноатбахш мегирифт. ҳангоме ки мехостам ба ӯ кӯмак кунам ва ҳамроҳ дарс тайёр кунем, одатан ашк мерехт ва намехост дарс кунад ва бо ҷангу ҷанҷол анҷом меёфт. аммо ҳоло баҳояш хеле баланд шудааст. ёсуман исмонзода ҳоло соҳиби 7 медали тилло аст. ӯ мегӯяд риёзиёт омӯзиши фанҳои дигарро осон намудааст. Мне вначале барои ман пештар масалан дарси таърих ва ёддошт кардани рақам, ҳодисаҳои таърихӣ ва матни зиёд мушкил буд. ман қориа зиёд мекардам. ҳоло ман як бор мехонам ва тамоми матн дар хотирам мемонад. весь текст. ёсуман ва манижа дар озмуни Genius Kid 2017 ва як кӯдаки нобиға дар Москав байни 250 ширкаткунанда аз 11 кишвар мақоми аввал ва нишони тиллоро соҳиб шуданд. дар як моҳи ахир ба яке аз чеҳраҳои маъруфи шабакаҳои иҷтимоӣ табдил шуданд. манижа ва ёсуманро рӯзи 7 ноябр дар фурудгоҳи Душанбе мақомҳои давлатӣ пешвоз гирифтанд. Вышли с аэропорта. мо медонистем ки моро пешвоз мегиранд, вале ман ин қадар одамони зиёду табрикоти самимиро интизор надоштам. хеле хушҳол шудем. Очень приятно, если честно. маркази империяи дониш ки ёсумону манижа шогирдони он ҳастанд, соли пеш бо ташаббуси Вероника Коробкина, модари манижа, таъсис ёфт. ҳадафи аслии марказ бедор кардани шавқи илмҳои дақиқ дар кӯдакон ва аз худ кардани донишҳои мураккаб аз тариқи бозиҳои мухталиф аст. ҳатто агар кӯдак дар оянда экономист нашавад ё ба математика рабте надошта бошад, ҳатман соҳиби хотираи қавӣ хоҳад шуд. бисёри наврасони 12-13 сола шармгин мешаванд. арифметикаи зеҳнӣ бо равони кӯдак кор мекунад, то ӯ худро пешво ва муваффақу нобиға ҳис кунад. ёсуман ва манижа бовар доранд ки дигар ҳамсолонашон ин қобилиятро доранд, вале ба таъкиди онҳо ҳар касе бештар омӯзаду тамрин кунад, муваффақ хоҳад шуд.